ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро хеле мошинҳои қимати арзони беҳтарина баҳри шумо кофтем омода кардагим. ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷиқе, дар канали мо меҳмон боше, подписатсия кунед ва дар шумо чизе махкулат дар комментария бинависед. иншоалло мо пешкаши шумо мекунем. бародарои азиз, шумо чизе фурӯшӣ дошта боше, фарқ надорад, любой чи фурӯшӣ дошта боше, ҳатман ватсапи ман дар рӯи экранай бигире равон кунед. иншоаллоҳ бо хости аллоҳ мо баҳри мухлисо пешкаш мекунем. худо нигаҳбонтон боша. бародарои азиз, курси имрӯза дар рӯи экран, видеора то охир тамошо кунед. аз шумо ҳамиқа хоҳиш, як дона лайка фаромӯш накунед. худо нигаҳбонтон. Opel Sedan соли баромадаш 2000 солаи сӯзишворӣ бензин газай, нархаш 55 000 сомония, ягон камбудӣ мега надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. номерои телефонаш дар рӯи экран. ҳуҷҷатош 100%. мошин мефурӯшем мега ва мара гуфтагия ки чойплита метиҳем. бародарҷон, ҳазор раҳмат. ҳамин худо мо дуо мекунем ки худованд мошинта савдо кунӣ, як кадом одаме ки мехара баракат биёва. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Daewoo Tico соли баромадаш 1997 солай, сӯзишворӣ бензинай, документош тамом шидагиянд, 4 моҳ шуд, 20 000 сомониш мега. ин рақамҳои расияш имо ватсап ҳаст. касоне ки харидори аниқ бошед, мошин ягон айб надорад, ҳамаш 100%, фақат документ надорад. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина рақамҳои тоҷикишам, русишам, дар қазоқиша чунтариён дар рӯи экранай. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бародаро, срочно плуки фурӯшӣ беҳад сум дами бародари ман беҳад сум дар кораи плукша срочно фурӯхтан дар кор. касоне ки харидори конкретни боше, дар ноҳияи Тоҷикободай 9500 сомониш мега. ина номрош дар рӯи экран, боз савдо карда мешавад. касоне ки аз шумо ҳамиқа хоҳиш, касоне ки харидори конкретни боше, занг занед, ин бародарат бихаред, дастгириш кунед, сум дар кор шавад. ҳазор раҳмат бародарои азиз, худо нигаҳбон. марҳамат, занг занед. ВАЗ 2110 соли баромадаш 2002 солай, документош тамом шидагиянд, нархаш 10 000 сомониай, моториш 1.5 8 клапанаҳай, дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. краска ҳама чизаш радной ахичан, ходовояш 60%. бародаро, нархша 10 000 сомонӣ мега. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. мега ягон камбудӣ надорад, фақат документош тамом шидагиянд, ходовояш 60%. марҳамат, занг занед. Opel Astra H соли баромадаш 2011 солай, нархи мошин 65 000 сомониай, номерои телефонаш дар рӯи экран, ватсап ҳаст. моториш 1.6 бензинай, холияй. мошин дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, 4 баллони нав зимни падаркашай, ҳуҷҷатош 1 солаҳанд, нархи 65 000 сомониай. мошин ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100%. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед. Daewoo Nexi соли баромадаш 2004 сол, сӯзишворӣ бензин газ, кузов седанай. бародаро, объём мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошина срочно мега мефурӯшем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 24 400 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ина бародаро, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, нархаш 24 400 сомонӣ. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, дастрас кунед. Opel Zafira соли баромадаш 2008 солай, сӯзишворӣ бензин, кузоваш караванай, объём мотор DVD, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 дараш электропакетай, дигар ҳама чизаш 100% қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 69 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ягон камбудӣ надорад мега, ҳамаш 100%. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Toyota Camry
соли баромадаш 2011 сол аст. сӯзишвори бензини холия бародаро, кузоваш седан аст, объем мотор 2.5 аст, коробка передачи автомат аст. срочно мефрӯшам мега мошина. мошин американка аст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. тонировка документош яксолан, 4 баллони нав аст. мошин задагӣ надорад. краска родной айхича, ягон камбудӣ надорад мега. срочно мефрӯшамаш, 112 000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касони харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Hyundai Sonata, соли баромадаш 2010 сол аст. сӯзишвори бензин газ, кузоваш седан аст, объем мотор 2 аст бародаро, коробка передачи автомат аст. ҳамаи мошин 100% аст, люкам дорад, тонировка 10 моҳ ходовой аст, кор надорад мега, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Истарафшан, нархша 84 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Mercedes-Benz S-Class, соли баромадаш 2000, сӯзишвори бензин плюс газ, кузоваш седан аст бародаро, объем мотор 1.8 аст, коробка передачи механик аст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камбудӣ мега надорад. харидори аниқ бошад, занг занад, бо чақчақ мекунем. қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархша 61 500 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед. Toyota Avensis, соли баромадаш 2007 сол аст бародаро, сӯзишвори бензини холӣ аст, кузоваш седан аст, объем мотор 2.4 аст, коробка передачи автомат. вагони мошин аст бародаро, ягон камбудӣ надорад. мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. нархаш 94 000 сомонӣ аст. бо савдо карда мешавад. растамошка кардагӣ аст. ҳамаш 100% аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. беҳтарин аст. ягон камбудӣ надорад. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед. BMW X6, соли баромадаш 2011 сол аст. сӯзишвори бензин аст, кузоваш каравановой аст, бланд, объем мотор 3.5 аст бародаро, коробка передачи автомат аст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. кузов, салон ҳамаш отлично аст, 100% аст. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархша 210 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. тонировкарам дорад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Toyota Mark II, соли баромадаш 1996 сол аст. сӯзишвори бензин газ аст, кузоваш седан аст, объем мотор 2 аст, коробка передачи автомат аст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. камакаки расход дорад мега. занг занед, срочно мефрӯшимаш, маслиҳат мекунем, бо савдо мешавад. нархаш 23 000 сомонӣ аст. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. касоне ки харидори конкретни бошед, бо савдо мешавад. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экран, занг занед, аз пеши бо мега маслиҳат мекунем, бо савдо мешавад. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Daewoo Matiz, соли баромадаш 2007 сол аст. сӯзишвори бензин аст бародаро, кузоваш хачибег аст, объем мотор 1.1 аст, беҳад камасраф аст, коробка передачи механик аст. мошин вагони мошин аст, 4 дараш электропакет аст, баллонош наван, кондитсионер кор мекунад, асолат ҳуҷҷат дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархша 40 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. ина мотори мошина бародаро бинед, пачка аст, ягон камбудӣ надорад. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед. Opel Astra J, соли баромадаш 2006 сол аст. сӯзишвори бензин газ аст, кузоваш хачибек, объем мотор 1.6, коробка передачи механик аст. растамошка кагаги аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 57 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ҳамаш 100% аст. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экран. Mercedes-Benz E-Class, соли баромадаш 2011 сол. сӯзишвори бензин газ, кузов седан, объем мотор 2.8, коробка передачи автомат.
документош то моҳи декабр ҳастак. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе нархша 80 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ҳазор раҳмат бародарои азиз ки камора дастгирӣ мекунед. худо нигаҳбонтон. лайку подписатсияро фаромӯш накунед.